дар назди мо нави себи семеренко ана истодааст ки мо ҳамина шакл медиҳем, ана ба шакл медарорем. ана пеш аз шакл даровардан мо бояд аз навдуҳои поёнӣ аз бехи ҳамун дарахт баромадааст ҳава сар кара мо ана шакл дигара сар мекунем. баъд аз ин бояд навдуҳои захмдорро мо кӯтоҳ кунем. баъд аз он навдуҳои даруниро мо бурида мепартоем. баъд аз ин мо навдуҳои яксоларо аз се як қисмаша кӯтоҳ мекунем ки ана чунин мебошад. буридан аз болои чашмак, аз болои муғҷа 1 сантиметр боло бояд мо бурем. нави семеренкаро мо бо шакли коса даровардем ки чунин мебошад.